Навсадо садо аз дил ба дилҳо. салом тамошобинони азиз, ин бахши автобиография дар ютуб канали Навсадо. Бо шумо ҳастам чун ҳамешагӣ Завқиддин Сулаймон. ин навбат аз ҳаёт ва фаъолияти овозхони шинохтаи Тоҷикистон Мадина Ақназарова сухан хоҳем гуфт. 15 феврали соли 1998 дар оилаи Ақназаровҳо тифле ба дунё омад ки ӯро Мадина номниҳоданд. Мадина даврони кӯдакиро дар шаҳри Хуҷанд ва Федератсияи Русия гузаронидааст. Ӯ аз хурдӣ дорои истеъдоди нотакрор буд. Вақте ки дар Русия таҳсил мекард, устодонаш истеъдоди сарояндагии ӯро дарҳол пай бурда ба ӯ эътибори ҷиддӣ доданд. соли 2014 баъд аз тамом кардани синфи 9 Мадина бо ҳамроҳи модараш ба шаҳри Душанбе бармегардад ва дарҳол ба коллеҷи санъат ба номи Аҳмад Бобоқулов дохил мешавад. дар вақти таҳсил ҳамзамон дар театри опера ва балет ҳунари овозхониашро месанҷад ва дар ҳамин лаҳзаҳо суруди аввалини ӯ бо номи «Ай ёр ёр ёри мане» ба вуҷуд бо канори дунё машҳур шуд. дар ҳамон сол клипи аввалинашро низ ба навор гирифт. баъдан дар соҳаи санъат қадам заданро идома дод. аввалин албомаш бо номи «Ай ёр ёр ёри мане» мухлисонашро дар ҳайрат гузошт. ӯ дар давоми эҷодиёташ дар шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд ва Санкт-Петербург консерти худро гузошт. сароянда то ҳол эздивоҷ накардааст. ҳамроҳи модараш ва бобову бибиаш зиндагӣ мекунад. Мадина бо чанде аз сарояндаҳои дигар ба монанди Хуҷастаи Мирзовалӣ, Мубориз Усмонов, Ҷовид Шариф, Ҷамшед Исмоилов, Некрӯз Ниёзов, Чоршанбе Аловатов ва дигарон дуэт сароидааст. ҳамзамон Мадина дар сомонаи Инстаграм фаъол буда зиёда аз 1 миллион обуначӣ яъне подписчик дорад. имсол саҳифаи Мадина Ақназарова дар Инстаграм нишонаи галочкаро соҳиб шуд. ёдовар мешавем ки Мадина як соли охир ҳамкориашро бо Мубориз Усмонов зич карда бо 3 клипи пай дар пай ҳамаро ба ваҷд оварданд. пас аз ҳамкориҳо овозаҳои гуногун паҳн гардид. барои асоснок кардани ин овозаҳо Мадина дар яке аз мусоҳибааш зикр мекунад ки мо ҳамроҳи Мубориз дӯст ва ҳамкор ҳастему халос. чизи дигаре мобайни мо нест. کم کم دل میکنم گرچه مشکل میکنم کم کم یاد میکنی مرا فریاد میکنی ولی از تو دورم من دل رنجورم من مگو مرا تو هرگیزم دیگر عزیزم. бинандагони азиз, ин буд бахши автобиография дар канали Навсадо. бо шумо будам Завқиддин Сулаймон. бо мо буданро фаромӯш накунед, зеро бо мо будан ин танҳо набудан аст. хайр.